Бо шумо омаде. Ай ҳовухи дар маҳалла овозае ки Турғунбоя маздаш неста хабаргирид омадем қати саврӣ. Ман нав ай ҳами истарбе савриро бинам. Ай ҳами саври нав халос шидам. Оварди шубо. Чӣ хел кунам охи? Худам тоқа наём гуфтум, зани якумтам қатим овардам. Чӣ буд набуд и зани якумат буд, ма зани дуюмат. Саври қати қимрӣ шинохтимон охи? Ман шуморо ягон вақт фаромӯш нахоҳам кард. И хеле ки шумо мара азоб додагие, ҳозир чӣ хеле ки омаде, ҳами хебо бире. Қимрию саврӣ. Хуш омаде. Ҳа? Турғунбой? И зани якум, зани дуюм. Ино ба кадом рӯшон омадиян иҷайта? Ҳами рӯҳои хучон қати омадиян, бо ҳами рӯҳои хучон қати меран. Хабаргирӣ омадиян, а? Анамо рӯи хучон қати ба ними бори кишон. Остаак бихезана, ҳуй бихӯран айҷа. Мара гӯш кунӣ ҳардуд. Ҷое ки зани сеюмай, на зани якумай, дига на зани дуюм. Фаҳмидӣ? Ҳар дутон давай ба ними бори китон шит. Ҳуй хӯри айҷа. Наодар кортон шид. Ҳамо хумриш ҳолиам ё шистодай. Кадомиш? Худта мегум. Худ ма мегӣ? Чӣ хешидӣ? Меша шукр соз. Меша мешаванам хе. Дига занора мебинӣ ба дига мешава мешӣ. Ора дидӣ ма аёдат рафтум, а? Не, не, не. Ма тура аёдам намеброрам. Намеброрӣ анам хе. О корое ки ту дар ҳаққи ма кардӣ ё кардестӣ, аёдам намерава. Нарава, анаму та бояд нарава. О, дар куткутай бо ягон зани дигат омад чӣ? Не, ваёш адреса намедонистанд чӣ хе? Хубин, занак? Ҳама хубай, ангаҷон, ҳама хубай. Ҳаме гуфтум Турғунбой ҷурам як хабар бигирам. Ассалому алайкум Турғунбой, ҷони бародари ман. Биё, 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 ҳамсоя Тавар Таварович. Биё, биё, кене. Салому алайкум. Чӣ бародари азизам? Узр, узр, надидам да, бовар ки ёдат кардем. Бе ту намеша бародари азизам. Пеши дом бе ту холи ҷуротра ёд кардем. Бо чо катра охи? Тавар Таварович, ҳамсоя. Зиндагӣ барои ман нахандид. Бо чо кард? О зани якум буромада рафт. Зани дуюмам рафт. О зани якум рафт, зани дуюм рафт, зани сеюм ҳаст ку? Бо чӣ проблема дорӣ? Охи проблемаш ҳами ки ҳами зани сеюм нарафтестай. Агар шумо ба тамоми гӯшаву канори дунё ба мисли мо сафар карда хоҳед, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Ҳайдон дар мабош. Варақам даронде. Занак, ана гӯш кун. Меге ки тилло бо оташ, зан бошад бо тилло, мард бошад бо зан об мешавад. Кадом файласуфе буда, ранги мо буре ҳамин занша нағз медидаида. Бовар ка ҳамин рӯз якшанбе меша ку занакҷон. Мегум ки хонада шинам да. Хӯрокҳои тира хӯрам занакҷон. Чӣ хӯрокҳои нағз мепазӣ? Ҳама о ҳафта рости гап хомшӯрбо гуфтум пас ку. Хомшӯрбо пухтӣ. Ду қошиқша хӯрдум вайша бурди рехтӣ. Бояд дастай. Эй занак, эй занак. Хай ку, гап зан занак. Хӯрок чӣ пухтӣ хӯрок? О ту картошка харидай ё ягон ҳандала? Бодринг. О занак гуфтӣ картошка тамом шудай. О картошка дорам нимлимча. Бо чӣ хелӣ? Бо ё картошка қид хепидаита. Ғам додӣ мона некем занак. Охи чӣ хели картошка? Аю картошка овардагид мардак. Медонӣ ягон донаи соз несте ки авқот кунам. Хафа нашавед, шумо ягон интихоби соз надоред. Ягон чизе интихоби соз кардаам наметонед. Рост занак. Бегуфти тира ман худам медонам ки ман интихоби соз надорам. О интихоби соз медоштам. О тира интихоб мекардам.